Ман ғарибам, эй Худоё, ҷабр бар ҷонам макун. Аз фироқи наздиконам дида гирёнам макун. Дасту пои солимам деҳ, то ки ёбам ризқи худ. Пеши мардум мунтазири бурдаи нонам макун. Обрӯю эътиборам деҳ миёни одамон, сархаму беқадру қимат пеши ёронам макун. Нокасон аз беимонӣ қалби одам бишкананд, пеши нокас мазлуму муҳтоҷу нолонам макун. То ба ҳар фарзанди ман одобу инсофаш бидиҳ, дар дами пирии ман дар кӯча сарсонам макун. Дорам умеди калон аз раҳматат, Парвардигор, эй Худо, ҳеҷ гоҳ ҷудо аз дину имонам макун. Ман ғарибам, эй Худоё, ҷабр бар ҷонам макун. Аз фироқи наздиконам дида гирёнам макун. Дасту пои солимам деҳ, то ки ёбам ризқи худ. Пеши мардум мунтазири бурдаи нонам макун. Аллоҳ табораку ва таоло ҳамаи ғарибонро дар ҳифозати худаш нигаҳ дораву ризқи ҳалол, имони пок, иродаи қавӣ ва сиҳату саломат ба назди падару модар, фарзанду ҳамсар ва хишу ақраб расида омаданро насибу рӯзӣ гардонаву аз қасди нобакорон дар ҳифозаташ нигаҳ дорад. Ва албатта, ногуфта намояд, ки банда фақат хонандаи ин шеър ҳастам ва мисраҳои мазкурро як бародар бо воситаи сомонаи Ватсап ба мо дастрас карданд. Ва илоҳи Аллоҳ таборак ва таоло қалами нависандаи ин мисраҳоро бурро гардонаву дар ҳифозати худаш нигаҳ бидорад. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ونآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. با احترام، دوست و برادر شما، امید رحمت.